Ассалому алайкум барои тамоми бародаро ва апоҳое ки шумо CS-карта кардан мехостед. Бародаро ва апоҳо ҳар кадомет ки мисол мехоҳем биёен CS-карта кунед ва мехоҳем ки биёен ҳақиқатан да бибинед офис. Марҳамат, мо дар Лондон қарор дорем ва ҳар бародару апоҳое ки агар дар Англия бошен барои CS-карта кардан марҳамат биёен. Ин ҳамҷа офис аст. Чӣ хеле ки мебинем бародаро, ин ҳамҷа офис аст. Меоен дар ҳамҷа ва ҳаму ягон айди дошта бошед, масалан паспорт боша, ёки баъзе бародаро хутон ягон намуди мисол документҳое дорен ки ному фамилиятон фақат тоғрӣ боша. Биёен ва дар ҳамҷа CS-картатон тайёр кунед. CS-картара барои тамоми бародару апаҳое ки лозим дошта бошед ҳамун чиза метонем бигирен. Ва ҳар бародаре ки омадагӣ бошен, офис дар Лондон ҷойгир аст ва агар шумо хоҳед ки мисол биёен ҳақиқатан да бибинен ки ҳамин офис кор мекунад, одамо кор кардастанд, метонен биёен бибинен ва чӣ хеле ки мебинен инҷа офис аст ва рӯ парояш дар инҷа дарс гузаштастанд. Айни ҳол дарс гузаштастанд. Ман намехоҳам нишон ки дар вақти дарс гузаштан мумкин нест нишон додан. Чӣ хеле ки мебинен дарс гузаштастанд. ҳамаш дар барои ҳамин бародар ва апоҳое ки агар шумо да CS-карта дар кор бошад нависен, барои CS-картаро гирифтан мо кӯшиш мекунем ки шумо да ёрдам кунед. Рӯзи аввале ки шумо CS-картаро мегзарен, шумо да лист дода мешавад. Шумо дар аснавани ҳамун листи гирифтагитон уже метонед бурен да ягон ҷо кор кунед ва баъдан аз рӯзе ки шумо уже аллакай гузаштен, экзаменша гузаштен, шумо уже аллакай метонен ки даму картҳоятон ёки ҳамун листое ки барои шумо дода мешавад гирен уже кор бурен. Баъд аз имтиҳонтона гузаштан тақрибан 2 ҳафтаи корӣ аз 10 рӯз то 14 рӯза тақрибан дароз муддат мекашад ки шумо сертификата қатъии CS-картатон бигирен. Ва ҳар бародару апоҳое ки агар шумо CS-картаотона мегирен ва сертификатотон агар гирифтен, хоҳиш ва илтимос мекунам ки ҳама ҷоша бибинен, ному фамилиятон ҳама чизтон тоғрӣ боша ва агар ҳамуҷа ҳар чизе ки шумо да номувофиқ бошад ёки ягон хатогӣ бошад метонен ки бигин. Ҳангоми гум шудан ё ки ҳангоми шикастан ё ки ҷазир шудан ягон ҷо гум кардани CS-картотон метонен ки нависен. Ба қадри имкон кӯшиш мекунам барои шумо ёрдам кунам ва ҳамун CS-картҳои шуморо аз сари нав таърихи база боз аз сари нав тайёр карда барои шумо бидем. Ҳар бародару апоҳое ки шумо уже аллакай ҷои кор дорен ва уже мехоҳем ки CS-карта кунем, марҳамат биёен, ёрдам мекунем, кӯшиш мекунем. Дар Instagram, TikTok, дар тамоми ҷо уже аллакай ҳаст. Ман метавонам ҳаминҷа дар нома менависам ва шумо тамошо кунед, нависен ва ҳангоми омадантон ё ҳангоми договор кардан хоҳиш ва илтимос мекунам ҳатмӣ занг занед ва маро ба видеовизов бинен ки мисол ҳамин инсон набошам, чунки аз номи ман чандинта мисол сайтҳо кушода мекунанд ё ки мисол ягон одамо фреб карда шуморо пулотона мегиранд. Худованд ҳаматона нигаҳбон. Интизор ҳастем. Биёен бигзарен, CS-картотона гирен, равен легална кор кунен ва фаъолият кунен. Ягон саволотон боша метавонед дар комментарӣ бинависен ва барои гирифтани картҳо мо шуморо кӯшиш мекунем кӯмак кунем ва сертификата доданда ҳам карта дода мешавад, ҳам сертификат худаш. Худованд ҳаматона нигаҳбон.